56. салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон авори имрӯза аст анами намуд платьёи новинкаи гуфтивай гапо туи пӯшак. духтаракон нархошон 250 сомонӣ, размира 48 то 56 то 56 размир дорем. духтаро дастсафка ҳам дорем, ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистон районудан духтарако дастсафка ҳастай. касе харидора духтарако марҳамат платьёи новинка сангошон хамилён аҷоибот фасон. остинакошон кам тарак манже дорад, куртаи бе пойча. духтарако бо ин намуд платьё омада, ирам аҷоибот фасон. пешашон се намуд украшен дорад: санги зард, бирӯза, сабзи, закия. ина духтаро поён шуд. ана хеле рас кушони паракдор. духтаро 230 сомонӣ. 230 сомон нархошон духтаро. размира 46 то 56. диден? ишам аҷоибот хушрӯ бори новинка. ба духтаракон ин намуд платьё омадай, нархошон 200 сомонӣ. размира чанд то чанде? 46 то 56 ҳаст духтаракон. нархошон 200 сомонӣ. платья холигай дастсафка дорем духтаракоиноша.